Салом алейкум бародаро, салом алейкум ба ҳама мухлисои худам, ба ҳама подписчикои ҳамин канали FS Production. Я треки нав нависондум, ҳози камтар шаҷивой мехонам, дуромада дастгирӣ мекунем, дар комментария фикротона менависем. Канали хидмат силка шад, дар комментария закрепит карда мемонам, дуромада канали хидмам дастгирӣ кунем, иншоалло ки маҳқултон меша. ҳози камтарша мехонам, гӯш мекунем. соли 2016 саршид қатил гап заним, я тели ба ҷои додам, ёдам карди занг заним. И дил девона мешидак, овоза нашнавам, бе ту ҳаёт маъно надошт, рӯз намешидак, шавам доим вохирӣ мекардем ҳардамон, даруни боғ да ҳозир нестим, мо ҷудоем, неки буд мондаи димоғ да даври мактабимон, пишти мактаб дастқапимон, ки ҷое ки мерафтем дугонатам буд қатимон, пишти мактаби шаш биё дарсот буд чи занга задан, дугонаот бахил будан тира айра мезадам, мегуфтам гӯшона кун ахир бераҳат мекунам, бовар кардам дар қасамеш хиёнат намекунам, ба гузашти вақти гашид пушаймонам, нағз дидам ша чанд бор хиёнат кардак, ба телефон қапидам ша дуруғо ширине доштак, ки дил маол мекардак, шаво шаб бихуш мегуфтак, гӯё ки хо мекардак, дигариш да занг мезадак, то саҳара алоқа да даиқ қадар хиёнат. Хай бародаро, дальчиш бромад ва гӯш мекунем, ҳози ҳамаша хонум неинтересни меша. Кадомеда маъқул шид лайк мона, кадомеда маъқулам нашид бо лайк мона бародаро. Дуромада подписаться мекунем, канали химан хабар мегирем, боқӣ да панои Аллоҳ.